Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон. Он чизе ки ба салоҳияти Тоҷикистон буд дар шартнома, яъне таъмин кардан бо бино, мо таъмин кардем. Дар хади телевизиони Бористон. Ва дигар мушкилоте ки дигар урдадорие ки буд аз тарафи худи ҷумҳурии исломии Эрон ки бо таҷҳизоти техникӣ бояд таъмин мекард. Вале то имрӯз ҳамон таҷҳизоте ки онҳо ба худи шаҳри Душанбе оварданд, чӣ мегӯянд, аз расмияти гумрукӣ гузаронда шуда нест. Ина худи онҳо бо хубтар медонанд ва мақомотҳо хубтар медонанд ва тарафи Афғонистон дар он ҷо бояд ки бо кадрҳо бо баъзан шароитҳое ки буд дар шартнома мушаххасан омодагӣ аст таъмин мекард, вале нашуд. Ба ҳамин хотир мо ҳозир мехоҳем телевизиони Бористона рушд диҳем. Мо як қисмати бинои ӯро банд кардем ва ҳар рӯз мо бо худи роҳбарияти телевизиони Бористон ҳам кӯшиш карда истодем ки студиоҳоно зиёдтар кунем, дигар чизоро накунем, вале ҳамин мушкилот пеш омад. Ман фикр мекунам ки ин мушкилоте ки пеш омад шояд ягон характери сиёсиам надошта бошад, ягон чизое надошта, лекин ҳамон урдадорие ки ҳаст иҷро нашудааст ва тибқи ҳамон шартномае ки ҳаст пардохт накардаи расмиёт шумо ҳама эрониёро мебинед. Ман инҷа танқид карданӣ нестам, ҳар кас манфиати худша дар мадди аввал мемонад. Ва дигар ин ки дар шартнома ҳам омодагӣ аст ки ин барнома дар худи Эрон шояд пахш нашавад. Барои ҳамин баъзан мушкилотое ки доранд, инҳоро онҳо хубтар медонанд, аз мо шумо хубтар медонанд. Барои ҳамин намешавад. Мо иқдом гирифтем, ана шабакаҳо шуд, ҳамаи чӣ мешавад. Дар Тоҷикистон касе ки нияти неку пок дорад, ин иҷро мешавад. Фақат барои меҳнат кардан дар кор, заҳмат кардан дар кор мешавад. Ва дар сурати пайдо шудани ҳамин мақсадҳо шояд ки роҳандозӣ шавад.